ана ҳамин моҳ то 27 ноябра аввалаш ки чиз фаҳмидан дар кора ин чиза ягон кас барои шумо гарантия дода наметавонад. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат гӯш кунед. бародарони азиз, кадомед ки мехоҳед бидонен аз Россия запрет дорен ё ки надорен, номери WhatsApp мебирояд бинависонен, проверка запретҳоро мекунам. нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ чанд фоиз иҷро шуд? чихеле ки мо гуфта будем дар ин масъала видео мекунем, бо диққат бошем бародари азиз. то имрӯз нақшаи даъват ба артиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон 92% иҷро шуд. ба иттилоъоти вазорати мудофиаи кишвар, то кунун вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон аз иҷрои пурраи нақшати даъват гузориш доданд. ҳамчунин навиштааст ки нақшаи даъват дар вилояти Суғ 82% пурра шудааст. вазорат дар идома гуфтааст ки шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ дар муддати як моҳи чорабинӣ айни ҳол наздик ба 90% нақшаро иҷро намуданд. яъне гуфта мешавад ки шаҳри Душанбе, вилояти Хатлон, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аллакай нақшаи даъват ба артиша дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расониданд ва дар умум бигирем то имрӯза 92% иҷро шид ва нақшаи даъваткунӣ ба хизмат кай тамом мешавад? ана ҳамин моҳ то 27 ноябра давом мекунад. зинда ва сарбаланд бошен. ин буд информатсияи нав аз ҷониби вазорати мудофиа. мо хостем пешкаши шумо бигардонем. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бародари азиз, кадомеда ки доруҳои гиёҳӣ дар кор боша, видеоро тамошо кунед, обязательно заказ кунед. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан боварӣ надоред. худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, мегуфтем ки даъваткунӣ ба хизмат чанд қадари дигар вақт мондаед. мо дар ин масъала фаҳм мондем дар видео, фикр мекунам кифояи бародар то охири моҳа давом мекунад. усмонҷон нависонда: зинда бошӣ брат, ба пеш. иншааллоҳ ман фақат тамошо мекунам видеоҳота. зинда ва сарбаланд бошен бародарони азиз. нафароне ки тамошо мекунед, дар ҳаққи мо ҳамеша дуогӯ бошен. худованд ҳамаи моро нигаҳ бидора, худованд умри дароз мон бута ва саломатиёмон боша. доим хизмат мекунем, каме ҳам боша хизмати худмона мерасонем. ба ҳамин хотир бояд мо ҳамеша дастгири якдигар бошем ва бигем ҷоеда ки сухани хуб мондагиай, суханои бад нанависен дар комментарияҳо. шералӣ нависонда: салому алайкум, ман дар чорни бидон рафтам Тоҷикистон омадам, документ накардам, бо омадам, бо рафтам метонам. ҳозир агар ки пеш аз баромаданат нома дар чорни списка бидагӣ боша, вақти баромадан имконият ҳаст ки тира баромаданада видварения карда бошанд. яъне чорни списка бидагиҳора запрет мемонанд вақти аз Россия баромадан. як нафари дигар нависонда: салому алайкум, ҳамин саволро ҷавоб диҳед. маро 6 моҳ пеш аз Россия видварения карданд. чанд қапас мешавад баргашта ва дар куҷо проверка кунем? видварения муҳлат дорад. тира чанд қайна видварения кардагиян аввалаш ки чизша фаҳмидан дар кора. мисол 3 сола мешавад, 2 сола мешавад, 3 моҳа мешавад. як нафари дигар нависонда: чихел фаҳмем ки дар чорни списка ҳастем? каседа ки ҳам чизи интересни боша ва бихоҳад донистан, фикротона дар комментария бинависонед. баъдан мо дар видеоҳои дигар ягон каса тавсиятон медиҳем. абдуллоев нависонда: ассалому алайкум бародар, як совет медодем, кадом аэропорт ё шаҳр бипарем? аэропорташ проверкаш кам ё хуб бошад? ҷавоб медодем. дар ин масъала мо совет дода наметонем, барое ки дар ҳар аэропорт вобаста аз ҳамун рӯзи корӣ коркуно мебошад. ин чиза ягон кас барои шумо гарантия дода наметавонад. як нафари дигар нависонда: салом Сорбон додар, як савол доштум. гепатит боши чихел патент мегирӣ? мефаҳмодем, пешакир раҳмат. яъне барои справка дар назар дошта бошед ки шумо метонед гирифта ё ки наметонед анами бемориҳои гепатит. вақте ки шумо мерен анализ меспорен, аз духтур мегзарен, дар ин ҳолат мақсад ки баромад, аллакай ба шумо патент наметиҳанд. тибқи тағйиротҳои наве ки ҳозир шидагиай ҳамин ягон 1 моҳ пеш, мақсад вазороти тандурустиро бояд сахт риоя кунанд, сахт назорат кунанд дар ҳолати аз духтур гузаштани
ана ҳамин шаҳрвандони хориҷӣ барои дастрас кардани ҳуҷҷатҳо. Зинда ва сарбаланд бошед. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.